علیکم برادرای عزیز کسایی که تماشا میکنید سلام میکنم به همه میرسم تای بخشش که در اینجا مقصد ممکن است به نمورنیک یک برادر خیابان اسپیتانی کردن ترکیه وارد دکمن روی کردن نمیشه رجیستراسیون داشته موزی همینجا رجیستراسیون هر چیزی میشه نمیشه بوم میبینیم برادرای عزیز نمی اکر روی کسته نمی اکر خیلی بود رجیستراسیون گذاشت هم گذاشت بلیک الکترونیک خمو گفتگی میشه کمپروا بیوی ان شاء الله سخت سالما بو ویدیو رو همش تماشا برادرای عزیز انا ای ونوکو کدو وقتی میبینین کدو وقتی میبینین ونوکو медресасын дасти чап дорин сразу угол бара регистрация мешава بعد دیجا به خودش میشه این اکا رفتست هزینه اکا مون رفتست این اکا خطی هر کدوم نگاه بود پناه خدا این اکا بر رفتینه برادر عزیز انا چینم داره این اکا نیجا رجیستراسیون مردم در اومده استن چینم داره مثلا اون هستم که برادرها همه کسا بیت تشویش بی یکون چی بیاین مقصد انشالله برادر انا граница перескат кард ана иншалло пага сух саломат меояд боз шумо бо видеош мекунам нишон метам ки рафт дар оҷа пага иншалло мепурсамаш ки чӣ хел рафти дар оҷа чӣ ко кардӣ ҳамаша иншалло пага мепурсам ай барои ҳамин хабардори азиз мақсад билетш гирифтина электрони ана бирафтина сух саломат иншалло бигарда бия бо видео ҳамаша нишон метам ана гуфтаниён ҳастам ки кадоми да билети паҳна тамоми дунё дар кор дар гиҷое ки бошад номеро ҳаст якасе мо ҳастен ҳаминҷа болои экран занг бизанен ҳама вақт кор мекунем худованд ҳаматон нигаҳбон бошад хай мо ососта ба сӯи хона мерем майда бо алоқа даем ҳамаша бо худо тамошо мекунем ки чӣ гап мешавад пага бега видео иш мебирояд худованди меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад фаромӯш накунед кадоми да билет дар коре занг бизанем ҳама вақт дар хизматем ҳама вақт салому алайкум медонам ки дастгирӣ алайкум бародари азиз хай видеора пешна ина тамошо кардем ана акара чӣ мегӯянд эксперимент кардем мақсад турсия рӯй кардем барои граница гузаштан бисёр савол метавем ки гиҷо граница бизгарем гиҷо бизгарем хубай ана ҳамин акара ман як рӯз пеш видеои пешниҳод дидем аэропорти внукова роиш кардем бодам истанбул рафт мақсад сабиҳа бо ай сабиҳа гашт омад шав истод саҳар мақсад бетора гашт омад бозе чӣ шид ва чира дид ва чӣ азобо кашид чӣ кори кард накард ҳамин одам айдани худаш мефаҳмед ки чӣ мегӯяд мақсад навоз гӯш кунен акакуина гап закуя чӣ гап чӣ хел буд мақсад дар турсия мақсад турсия ки рафтӣ сар мегилами якум дақимдо ҳаминҷа ки соз бошанд основной аэропорти ҳаминҷа турсия рафтан ягон проблема нест мерай спокойно мегзарӣ ҳамон вақти аэропорт ки омадӣ барое ки квартира синима накунӣ уҷа гастниса 1,5 лира мешавад дарни чӯлхона мести 1,5 этаж чӯлхона ҳамҷа мерай дар онҷа намоза мехунӣ ҷа шарт азуз мекунӣ мехезӣ миё тамом ягон инвай надорад мақсад чиша мақсад ки мақсад мардами бисёр мегӯянд ки уҷа мерай мақсад мегардонанд чӣ мекунанд меёда чӣ гӯштанд турсия не агар ки гардонанд фақат ҳаминҷа мегардонанд ай москва турсия каталон метавонад туристи 3 моҳа гиҷои турсия мерай намерад ва ҳеҷ кай чӣ намегӯяд турсия тоҷикистон ардиш як сӯ ягон кас пурдо меса турсия я хеле бародаро дидестем ки ака чӣ мегӯятон яки қиматия бародарое ки агар мераванд агар имконият дошта бошанд ҳаминҷа сабой бигиранд кашиш барои самолюта ягон чӣ наметиҳам дар дарни аэропорт вақти мерем мефурои ягон завтра узим бисёр мардум сабой будагиям кашиш барои дарни аэропорт қиматиш камтар камки зарари одам худиш мешавад ковиди када будем мақсад када будем чӣ шид ягон ҳам надодан ягон шумо надодан на да иҷаш пурсия на да уҷаш ина бародари азиз яки серамрох на мумкин ки пурсам برای خبرداری من کدا کووید ام ایرپورت گفتم کردن روی کردن با کپیش کردیم برای اینکه کلاینتش گفتیم اگر پرسان استرازا نشون دتا هم انگلیسی بساز کوویدو که ندارن انگلیسی برای در ترکیه اروسی انگلیسی چی میکنن برای خبرداری عزیز مقصد کدومید که گرانیتسا میرین ترکیه خوبای اگر 5 روز یا 10 روز دیرتر مقصد 15 روز پس برای اگر ارزان 12000 13000 14000 پس رسن تو 12 13 14 بیاویم تون
ҳаракат мекунем арзон. Агар бо ягон як моҳ пеш бигирӣ бигӯям як моҳ баъд мерам граница то 9-8 10,000 миёвум мекунам, туғрӣ мекунам то арзонтар билето қатӣ. Нами номерои ҳами мақсад чинона ана чинон дора номерои авиакассамона бародараз дар ки ҷое ки бошем фарқ надара. Ана ковидам ҳаракат мекунем чердам аэропорт хидаш теша ягон одам пасред дигне через аэропорт хидаш туғрӣ мекунем ковидам мегемшон мақсад айно мо гап мезанем чи мекунем туғришон мекунам. Анами акайна рафт омад ма гуфта будам ки муроӣ мекунам ва мия айни ҳоли ҳоз бо дар вокзали Ярославем и акай шаҳри Ярослав омад ба поезда ҷо омад аз роиш кардем рафт бо нози Ярославда омадак ая бо роиш кистем мақсад мерава тарафи гуфтаи ватанаш тарафи корош барои бародарои азиз ҳаматон хоҳиш хотири ами ака биҷиқи лайка поделиться кунем кадоми граница дар кора номерои занг занед беташвиш бачо мере спокойно мегарде миёе ягон камдӣ намешавад ҳами як чиз мегуфта хотири подписация лайка чи я бугу худ сухан каби бахи сухани худ чи мекуна хайохи подписация кне дан бародар ҳамеам дастгирӣ кне хизмат кар мардагури билету арзун дора я бародаро подписация кунед ва лайк монед ҳама вақт дар хизматем иншоалло худованд ҳаматан нигаҳбон боша. Салому алайкум.